авҷи дубораи коронавирус дар кишвар ки даҳҳо нафарро аз пой афтонидааст натавонист омодагӣ ё ба истлоҳ маршировкаи донишҷӯён барои таҷлили 30-солагии истиқлоли кишварро боз дорад. Айни ҳол дар якчанд варзишгоҳи шаҳри Душанбе омодагӣ ба ин ҷашн бо ҷалби ҳазорҳо донишҷӯён идома дорад. Дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ бо ҷалби 2200 донишҷӯёни донишгоҳи миллӣ ва омӯзгорӣ аз соати 6 пагоҳӣ то соати 10 рӯз маршировка мегузарад. мутасаддиён мегӯянд ҳама чораҳоро оид ба пас бурдани хатари сироятёбӣ анҷом доданд. ҳар рӯз аз соати 6:00 то соати 10:00 барои нигоҳубини донишҷӯён ба ҳамин марказ омада ба онҳо фаҳмондатӣ дар бораи COVID-19 ва нигоҳ доштани беҳдошти саломатӣ маслиҳатҳо медиҳем. дар умум дар ҳозира шароит аз тарафи донишмандон ягон ҳароратбаландӣ бисёр дида нашуд. каме дида мешавад беҳушавӣ, мо сари вақт ба онҳо ёрии таъҷилӣ мерасонем. айни ҳол имрӯз 1-2 нафар як нафар ба беҳушӣ ва як нафар ба дарди сар шикоят кардан тамом. донишҷӯёни донишгоҳи омӯзгорӣ ки ба маршировка ҷалб шуданд дар суҳбат бо мо гуфтанд ки онҳо бо хоҳиши худ дар ин чорабинӣ ширкат карда истоданд. онҳо иброз доштанд ки аз коронавирус наметарсанд, чун ҳама чораҳои беҳдоштиро риоя мекунанд. қоидаҳояшро риоя менамоем, бо антисептику маска ҳамавақт таъмин ҳастем. не иштирок бояд ҳатмия иштирокмон. не аз тарафи донишгоҳ не, мо бо вай бо хоҳиши худ омадагем. дар ин ҷо ҳам ба мо духтурҳои тиббӣ ҳастанд ки вақте ки вазъи ҳоло ягон кас дар ин ҷо амин вазъиаш бад нашудааст дар ин ҷо ҳаст духтурҳои тиббӣ ба онҳо ба мо амин антисептик ҳама чизҳоро муҳайё кардан. ҳол дар байни мо хеле ҳоли нест. аз тарафи донишгоҳ барои иштирокатон ягон бале чанд сомон оле 100 ба фикрам 100 оле нагирифтаем. ҳамчунин дар шаҳрдории Душанбе ба Азия Плюс хабар доданд ки тамрини раҳпаймоӣ ё худ маршировкаи донишҷӯён ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолият бо шумораи кам идома дошта, онҳо дар бораи боздоштани он ҳоло дастур нагирифтаанд. маршировка дар ҳолест ки ахиран паҳншавии дубораи коронавирус дар Тоҷикистон пазируфта шуд ва истоди ҷумҳуриявӣ даъват карда буд то ҳама гуна чорабинии ҷамъомадҳои оммавӣ бо иштироки шумораи ками одамон гузаронида шавад. мусо бобоҳоҷиев, Баҳриддин Давлатов, Азия Плюс. интиқоли маблағ аз Русия акнун осону дастрас. интиқоли пулиро аз ҳамаи кортҳои русӣ бевосита ба корти миллии худ гиред.